ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайгом аз телевиденияи симои шаҳри панчакент манзуратон аст. дар саҳни ҳавлаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 деҳи рукнободии ҷамоати деҳоти вору нимпайкараи устоди зиндаёт аллохон афзахзод гузошта шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайгом. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон баҳри пос доштани заҳматҳои донишманди асил, адабиётшинос ва ҷомеашиноси сатҳи ҷаҳонӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 64 деҳаи рукнободи ҷамоати деҳоти вору нимпайкараи аллохони афзахзод ифтитоҳ гардид. дар маросими кушодашавии нимпайкараи устод муовини раиси шаҳри панчакент Шавкат Бобозода иштирок намуда оид ба рӯзгор ва фаъолияти адабиётшинос аллохони афзахзод ёдовар шуда қайд намуд ки пиромони ҷанбаву масъалаҳои умдаи адабиёти классикии форсии тоҷикӣ, бунёду меъёри илмии матншиносии кунунӣ, дастовардҳои суханварони шӯравии тоҷик, ҳусну осори театри миллӣ ва падидаҳои назарраси адабиёти ҳамзабонон бештар аз 800 асару мақолаи илмиву оммавӣ нигоштааст. дар идомаи чорабинӣ писари аллохони афзахзод Аббоси Афзахзод, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстода Афзал Шоҳ, раиси иттифоқи журналистони шаҳри Панчакент Адиб Давлатшоҳи Тоҳирӣ, устоди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панчакент ва дигарон сухан гуфта, ҳозиринро бо рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуданд ва аз корнамоиву муваффақиятҳои донишманди асил сухан гуфтанд. сипас фарзанди шодравон аллохони афзахзод Аббоси Афзахзод барои миннатдорӣ ба намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент китобҳоро тӯҳфа намуд. дар хотима аз номи раиси шаҳри Панчакент Абдухолиқ Холиқзода ҳамчун рамзи эҳтиром муовини раиси шаҳри Панчакент Шавкат Бобозода дар назди нимпайкараи устод аллохони афзахзод гулчанбар гузошт. гузошти Сабрина Акрамова ва Шоҳсайн Солиҳов. дар толори кохи ба номи устод Лоиқ Ширалӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент ва ҳамдастии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф чорабинӣ баҳри амалинамоии стратегияи муқовимат бо экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 доир гардид. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент ва ҳамдастии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони пешсаф ҷиҳати амалӣ намудани стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 дар кохи Лоиқ Ширалӣ чорабинии сиёсӣ ва намоиши театри кунонидашудаи тарбиявӣ таҳти унвони пушаймонӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарони шӯъбаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент, намояндагони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, масъулони ҷамоатҳои деҳот оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, ходимони динӣ, собиқадорон, омӯзгорон, фаъолҷавонон ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. нахуст мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстода Афзал Шоҳ чорабиниро ифтитоҳ намуда оид ба рафти иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 баромад намуд. Дӯстода Афзал Шоҳ қайд намуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент ба ин масъалаи хеле муҳим ки ҳоло ба муташанниж гардидани вазъи сиёсии минтақа, воқеаҳои хушунатбори давлати ҳамсояи Афғонистон ба мадди аввал баргаштааст, аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. бо мақсади пурзур намудани муқовимат бо экстремизм ва терроризм ва пешгирии ин раванди хатарнок, қарори раиси шаҳри Панчакент аз 10 сентябри соли 2021 таҳти рақами 263 ба тавсиб расидааст ки ба ҳамаи мо масъулон зарур аст корҳои таблиғотию ташвиқотиро ҳамарӯза миёни аҳолӣ ба роҳ монем, илова намуд Дӯстода Афзал Шоҳ.
инчунин дар раванди суханрониҳо роҳбарияти ташкилоти ҷамъияти ҷавонони пешсаф додоева малика ва сархатиби шаҳри панчакент бобати масъалаи мазкур фикру андешаҳои худро иброз доштанд. дар хотимаи суханрониҳо намоиши театри кунонидашудаи тарбиявӣ таҳти унвони пушаймонӣ баҳри баланд бардоштани рӯҳияи сиёсии ҷавонон манзур гардонида шуд. гузориши мартаба раҳмонова, талабшод тошев, исмоилҷон холов ва шоҳусайн солеҳов аз кохилоиқи шаҳри панчакент. барномаро идома медиҳем. дар донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент бо иштироки меҳмонон аз маркази таълимии конфутсӣ назди донишгоҳи кӯҳи металлургӣ ва устодону донишҷӯён бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар факултаҳои донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент чорабинии идона баргузор гардид. маврид ба қайд аст ки 24 ноябри соли 2009 бори аввал дар тоҷикистон рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷашн гирифта шуд. дар душанбе дар ин рӯз бо ташаббуси ҳукумати шаҳр аз хиёбони марказии пойтахт парчами дарозиаш 1500 метр ва бараш 7 метр гузаронида шуд. дар вилояту ноҳияҳо ва муассисаҳои давлатӣ парчами ҷумҳурии тоҷикистон барафрохта шуда таҷлили рӯзи парчами тоҷикистон гузаронида шуда буд. бояд ёдовар гардид ки рӯзи парчами ҷумҳурии тоҷикистон яке аз идҳои расмии тоҷикистон буда он 24 ноябри соли 2009 бо фармони президенти тоҷикистон қабул гардида ҳар сол 24 ноябр ҷашн гирифта мешавад. чорабиниро ноиби ректор номзади илмҳои педагогӣ Фотима Сироҷзода ифтитоҳ намуда ҳозиринро аз номи ректори донишкада Муаззамхон Ансорӣ табрик намуд. محض با شرافت و دستگیری ها زحمت های بی‌پایان پیشروی ملت تاجیکان امروز تاجیکستان بیرق خود را زیر 100 سالهای آینده بالا می‌بردارد. اجازت فرمایید دانشجویان، استادان، همه شمایان را از نام رکتور محترم پروفسور معظمخان انصاری با مناسبت روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان صمیمانه تبریک میگویم. به هر یکی شما آینده درخشان، به هر یکی شما سلامتی بردوام و موفقیت‌های خوانشی و کاری را تمنا میکنم. дар чорабинӣ меҳмонҳо аз маркази таълимии конфутсӣ назди донишгоҳи кӯҳи металлургӣ иштирок намуда ҳамагонро табрик гуфтанд. кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри панчакент лутфуллоев устод ва донишҷӯёнро ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон шодбош гуфт. парчами тоҷикистон парафшон аст ва ман бовар дорам ки донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон ки дар роҳбаи зарафшон донишгоҳи омӯзгорӣ аст ва толибони хеле зиёдтар оянда шуморган ҳастам дар бораи парчами ҷумҳурии тоҷикистон сарзи хеле зиёд доритон. ман аз фурсат истифода баристодам ҳамаи устозони азиз муҳтарам донишҷӯёнро ба рӯзи парчами ҷумҳурии тоҷикистон аз номи аъзои ҳизб, аз номи тамоми кормандони ҳизб, аз номи раиси кенҷои шаҳри панчакент табрикум баробар намуда ба ҳамаи шумо муҳтарам омӯзгорон сеҳат саломатӣ барори кор ва донишҷӯён хониши хубу аъло ва интизоми умумӣ орзу мекунам. ҳамзамон аз ҷониби донишҷӯён чорабинии фарҳангӣ пешкашӣ ҳозирин гардид. гузориши мартаба раҳмонова аз донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панчакент. ба муносибати рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ҷамъомад барпо гардид. ҳанӯз санаи 24 ноябри соли 1992 дар иҷлоси 16 тақдирсоз дар қасри арбоб нахустин рамзи давлати соҳиби истиқлол парчами давлатӣ қабул гардида буд. истиқболи рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон соли 2011 дар таҷлили 20-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе парчами тоҷикистон дар пӯяи махсус барафрохта шуда буд. баландии он 165 метр аст ва то чанд соли охир он ҳамчун баландтарин пояи парчами давлатӣ дар мамолики ҷаҳон ба ҳисоб мерафт ва ба китоби рекорди Гиннес ҳам сабт шуда буд. ҳар як давлати соҳиб истиқлол аз ҷумла Тоҷикистон дорои рамзҳои давлатӣ, яъне нишон, парчам, суруди миллӣ ва сарқонун аст ки онҳоро дар маҷмӯъ муқаддасоти давлатӣ низ ном мебаранд. мутобиқи моддаи 3 Конститутсияи
جمهوری تاجیکستان، مقدسات ملی جمهوری تاجیکستان این نشان، پرچم و سرود ملی می باشد. همه ساله سنه 24 نوامبر در سراسر کشور عزیزمان همچون روز پرچم جشن گرفته می شود. پرچم گلابی ما، پاره جسم و جان ما، نور ضیا چشم دید، پرچم کاویان ما، بالشا بالشا رنگی برنگ، سبز و سفید لاورنگ، تاج ستاره قشنگ، تاج سرست وطن، جان من است وطن. در جریان چوره‌بینی طالب‌علمان در وصف وطن، پیشوای معظم ملت و پرچم ترانه‌ها خوانده سرودهای وطن پرستی را نیز زمزمه کردند. هدف از آن عبارت بود که در نسل امروزه حس ملی و افتخار میهن پرستی بیدار گشته شخصی وطن دوست به وای رسند. در آینده یک شخصی صاحب معرفت و دانشمند شوند و وطن را آباد و زیبا و سرسبز و خرم گردانند. در انتها نماینده حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر پنچاکент و جانشین دیرکتور اوید به تعلیم این مؤسسه علیف اشتراک داشتند و دایر به برگزاری این جمعیت اظهار اندیشه کرده تمام مردم تاجیکستان را با روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت گفته آرزو نمودند که بگذار همیشه کشور محبوب ما آباد و زیبا و پرچمش پرافشان باشد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یکی از سخنرانی‌های خود قید کردند که هدف از راه اندازی باز یک جشنواره دولتی احترام گذاری و قدرشناسی پرچم ملی همچون مقدسات و رمز دولت عنوان شده است. گزارش مونیسه اتمولایوا و اسماعیل جان خولف. برنامه را ادامه می‌دهیم. دوره مکتبی آزمون تلویزیونی حسنی خطی بهترین در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 دایر کردید. ادامه این موضوع در گزارش همکاران ما. بهر ҳавасманд гардонидани кӯдакону наврасон телевизиони симо дар ҳамкорӣ бо ширкати рахш таксӣ дар шаҳри панчакент тасмим гирифтааст озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтаринро баргузор намояд. даври аввали озмуни мазкур дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри панчакент баргузор гардид. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 яке аз муассисаҳои пешқадами шаҳри панчакент ба ҳисоб меравад. дар муассисаи мазкур 1725 нафар хонанда таҳсил мекунанд ки аз инҳо 844 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. дар соли хониши 2020-2021 8 нафар хонандагон муассисаро бо аттестати аъло хатм намуданд. дар соли хониши 2021-2022 8 нафар хонандагони синфи 10 ба гирифтани стипендияи президентӣ ноил гардиданд. ҳамчунин дар соли хониши 2020-2021 хонандаи синфи 11 малика раҷабова дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ҷои сеюмро ишғол намуда соҳиби медали биринҷӣ гардид. дар озмуни ҳусни хати беҳтарин хонандагони зиёде иштирок намуданд. матни диктантро омӯзгори муассиса ба хонандагон пешниҳод намуд. сипас аз ҷониби намояндагони телевизиони симо ва ширкати рахш таксӣ матни диктанти хонандагон тафтиш карда шуда 4 нафар ба даври шаҳриро хат гирифтанд. дар идомаи озмун роҳбари ширкати рахш таксӣ 33 дар шаҳри панчакент мафтун ҷураев бо хонандагон суҳбати самимӣ анҷом дод. мақсад аз баргузории озмун дар шаҳри панчакент анами хеле чорабиноҳои пайваста мо ширкати рахш таксӣ медонем 43 компания ки имрӯз таксӣ асту дар панчакент 43 фаъолият мекунад. анами хост ки кӯдакону наврасон барои боз беҳтар кардани ақронӣ, беҳтар кардани ҳусни хат, беҳтар кардани расмкашӣ ва якчанд намуд озмунҳоро ташкил мекунад то ки шумо аз ҳамин озмунҳо иштирок карда камтарам бошад баҳра гиред. бояд қайд намуд ки озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин бо навбат дар ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти панчакент баргузор мегардад. гузориши Сабрина Акрамова ва Некмуҳаммад Мирҷонов.
шӯрои собиқадорони ҷанг ва меҳнати шаҳри панчакент аз даргузашти собиқ ронандаи автобазаи рақами 37 холов гадойбой ки собиқаи кории 40 сола доштанд ва собиқадори соҳаи кишоварзӣ дӯстназаров дилмурод андӯҳгин буда ба аҳли оила ва пайвандони онҳо изҳори тасаллият ва ҳамдардии аниқ баён менамоянд. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии Пайгом. То барномаи дигар танзияту хонабод бошед. хайр.